Азиз, ҳазор раҳмати калон барои поддержкатон, барои гапҳои нағз навистанатон, барои дастгиритон. Ман як чиза мегӯм: 3 сол пеш акай Берӯза кӣ мешинохт? Бес акай Берӯза ман мешинохтам, весь Тоҷикистон, весь мухлисош, весь бачаҳо мешинохтам. Акай Берӯз мизи батл мекард, фристайл мезад, реп мехонд, мо мешинохтем акай Берӯза. Ту мурғ кӣ будӣ, бо ту газан шидӣ, омада инҷаба? Ман як чиза мегӯм: 3 сол пеш акай Берӯза кӣ мешинохт? 3 сол пеш акай Берӯз чӣ кор мекардам? Барои чӣ мана ай худи як қишлоқ рафта овардам? Барои Барои чӣ ки ту Русиё рафта, чӣ ба бозор ба рафта хонди, ту кучуки ҳаром? Чӣ ба бозор ба рафта, ту кучуки ҳаром, як рӯз ки хонди, чӣ ба бо дуюм рӯз рафта хонди? Чӣ ба бо дуюм рӯз рафта ҳамихи қилиқата карди, ту кучуки ҳаром? Туя амакат аст ку, амаки риш дорад, Мулло Мавлони ришдор, ва амакат туя паст, туя амакат паст, амаку тавол ҳамеш пас якдигариша очагӯя кара ҳақорат мекарданд. Ту инсон нестӣ, ту амаку авлота туя паст, туя ҳароми кучука. Ту рафтага онҷа мардака угрожать кароси, ки ту мана пули ма хӯрдӣ, ноутбуки ма хӯрдӣ, сони ма хӯрдӣ, биё рав, мана компютери мана рав истифода бара, гӯш набоши. Агар ту номуси марда инхе пас назан, рав почи мардака лески, ту мардак ту дастгирӣ кару бурду ба ҳамин рӯз расон. Ту имрӯз инхе гапзан шудӣ, гапзан зубон бироварӣ ту, ки ту гуфти ҳамун мардак ки ту а камера метарсидӣ, сарата инхе хам кара меистодӣ, ки камера мана набинад гуфта, а камера метарсидӣ, камера мана мухӯрад гуфта. Ту бо имрӯз ба омада гапзан шудӣ. Ту рав, сони ман Ҷаҳонгир ба харида додагӣ, рав гир истифода бар, ғиждавратов, рав гир истифода бар, бар ҳамаҷа бозӣ кардашин, як дута диск харида дода будам. Ту Русия ҳаром, агар амакат инсон мешуд, амаки комилат, агар бурда устоде ки 10 сол ману туя дарс дода буд, бурда пастави намекард. Туя амаки Мулло Мавлуне ки нава гуфтам ку, ҳамун кучук, ҳамун Мулло Мавлун додои ман тебита 30 сомонӣ харида бурда дадашта қозиқи 100 сомонӣ фурӯхт. Пулои додои мана кашида, наваро зиёд кара хӯрда гирифт. Акун гапи дағалам шавад, ман ҳамиша мегӯм: ту кучуки ҳаром, ту пасти ҳарома, ту авлодат гуфти бобои Ҳотам аст, ки авлоди ту паст, ту кучуки ҳаром. Ту бо умрӯз омада гавзан, ту ки почи марда ки рафта лис гӯ, ки мана бахш гӯ, акоҷон, мана бахшед, шумо мана калон кардед, ман пешетон ба рафта миям миям мегуфтам гӯ. Ба мардак ҳолиам ту наим бахшану мардак гапҳое ки зад мардак, ман ҳамеша дидам, герим омад, фаҳмидими? На самом деле дар он гап манам мешунам, ки туя худо знад, ки ту кучуки ҳарома балем мебини. Ҳоли ту худо хоҳад мана ҳоли ҳамихе рафтан гирад ҳамин ситуация. Сайтҳои шабакаҳои иҷтимоия бин, чӣ хел сайтҳо ба гап рафтааст. Ин гапа на только ман, ҳама гуфтааст, ҳама туя дар комментарий паст, разил, паст, номард отписаться кардозин, ҳама беманам, ҳама ту пас додааст, фаҳмидӣ? Имрӯз ба омада гавзан шудӣ, мардака зих кардӣ. Ту рафта мардик ҳазор бахшиш пурсӣ, ки дига ту намебахшад, тамом. Ту отписаться кирам, ба худо, акай Дӯстмурод, отписаться кирам, тамом.